пеш аз ӯе ки ба сафоратхона мерава мерем ба посолство муроҷиат мекунем. Раҳмат, ба пеш саломат бошед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Сафорат оиди шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия чӣ гуфт? хоб нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорем, агар шумо бихоҳем бидонем ки регистратсияи шумо дар база данни Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебирояд бинависонед, тафтиши регистратсияҳо мекунад. Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандон гуфт, дар ҳолати гум кардани шиносномаҳо бояд ки чӣ кор кунанд. пеш аз ҳама ба наздиктарин шуъбаи милитсия барои тартиб додани протокол муроҷиат кунед. баъдан шумо бояд ин протоколро гирифта ба консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи зист муроҷиат намоед ё ки ба сафоратхона. яъне ҳар касе ки паспортша загранша гум мекунад дар Федератсияи Русия, пеш аз ӯе ки ба сафоратхона мерава, бояд ки ба наздиктарин шуъбаи милитсияи минтақаи худаш рафта муроҷиат кунад ва қайд кунад ҳамин кори шудагира ва баъдан протоколе ки аз шуъбаи милитсия дода мешавад, ӯро гирифта ба коркунои консулгарӣ ё ки ба сафоратхона рафта пешниҳод мекунанд. гуфта мешавад ки пас аз барқарор кардани шиносномаи хориҷӣ, ҳатман аз консулгарии маълумотнома бо зикри силсилаи нави шиноснома гиред, ки онро ба шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи зист ё фаъолият дар Русия пешниҳод намоед. яъне ки шумо баъде ки протокола мегиред, мерем ба посолство муроҷиат мекунед. агар ки аз Россия баромаданӣ бошед, ба шумо справка метиҳанд, яъне ҳуҷҷати возвращения народину метиҳанд. агар ки шумо бо монданӣ бошед дар Россияву бигӯед кору фаъолиятмона идома метиҳем, дар ин ҳолат шиносномаи нав тайёр карда метиҳанд. ва дар ҳолате ки шиносномаи нав тайёр карда метиҳанд, ба ана ҳамон шуъбаи милитсияи ҷои зистихтон рафта муроҷиат мекунед ки шумо шиносномаи нав гирифтагед. ба ин лиҳоз Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамаи шаҳрвандони худ инро хотиррасон карда гуфт. барои осонии кори шумо сафорат ин чизора қайд карда гуфт ки дар ин ҳолат бояд шумо чӣ кор кардани худтона бидонед. ва боз метавонед ки ба Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва ё ки намояндагии Вазорати меҳнат муҳоҷират дар Федератсияи Русия мисол рафта муроҷиат бикунед. агар ягон саволои иловагитон пайдо мешавад ё ки ягон мушкилии дигар сар мезанад дар ин масъалаҳо, метавонед рафта дар уҷа мушкилиҳои худтона ҳал бикунед. зиндаву сарбаланд бошед. комментарияҳои шуморо мехонем, дар саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафаре хоҳад ки границаи Қазоқистон пересекат кунад ва аз нав документҳоша соз кунад. номерое ки мебирояд занг занед, граница мебаранд. як нафар нависонда: раҳмат, ба пеш саломат бошед. салом аз Санкт-Петербург. зиндаву сарбаланд бошед мардуми тоҷик. шумо ҳам саломат бошед дар ҳар куҷое ки ҳастед. маша нависонда: салому алайкум акаҷон. номи ман дар чорни списка ҳаст. ман патента супоридам. патент гирам. номи ман нест мешида бошад. ай чорни списка. пешакӣ раҳмат шумода. барори кор. дар реестр дар назар дошта бошед, ҳар мушкилие ки дучор шудагиен, ҳамун мушкилӣ сабаб шудагие ки номи шумо дар чорни ғалтидагие, ҳамуро ҳал кунед. бале, номтон нест мешавад аз чорни. як нафари дигар нависонда: нашод аблава намегияка. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагие аллакай. як нафари дигар нависонда: салом, нав Россия омадагим. прописка кардагим. моҳи август тамом мешавад. граница гузарам патент мекунанд. пешакӣ раҳмат. ҳозир бегузаштани границара метавонӣ ки мисол барои патент гирифтан муроҷиат бикунӣ. агар чанд қадар бепатент гаштан дар назар дошта бошӣ, барои ҳамин граница гузаштан гуфта иста бошӣ, метавонӣ ки бегузаштани границара барои мақсад тибқи укази нав гуфта патент мекунанд. батра эмомов нависонда: ассалому алайкум, сози хубӣ ака. худованд ҳамеша нигаҳбонат бошад. ман 4 март омадам внуква гардондам. 18 апрел Астана билет гирифтам, рафтам. аз он ҷо билет поезд гирифтам, рафтам. аз он ҷо ҳам гардондам. проверкаи виза мекунем, кардем, тозае. шуғли аҳолӣ рафтам, уҷам проверка кардан, тозае мега. некем вақте ай внуква гардондан статья задан. куҷо аниқша фаҳмам ака, раҳмати калон. ҳамун ҷои шуғли аҳолие ки гуфтем, дар дохили ҳамуҷа як корхонаи дигар ҳаст, мисол бо номи шиноснома ва раводид гуфтани ҷо.
این کارخانه از جانب روسیه کشوده شده مخصوص برای همین تفتیش حجت ها برای проверкаи тамоми линияҳои шаҳрвандои хориҷӣ. ҳамонҷо равен ва паспортона пешниҳод кунен, отпечаткатона мегиранд, аниқтаршам мегӯям барои шумо. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. ман дар Россия ЗАГС дорум. Тоҷикистон бояд барам. моҳи июнда Тоҷикистонда тӯй дорум. мегуфтем ки ЗАГС дар Россия кардагии ман ягон проблема шида метавонад ё ягон чӣ намешавад. ман метавонам ки аз ЗАГСи Россия кардан ҷудо нашида дар Тоҷикистон ЗАГС кунам. ака ҷавобша бигин не намешавад. яъне ки ЗАГСе ки дар уҷа дорем дар баъза меброя аллакай. бисёри нафарҳо барои паспорт гирифтан дар иҷа ЗАГСҳошона бекор мекунанд. ҳамин сабабам ия ки дар баъза меброя. ЗАГС дар дуҷо кардан бо ду кас кардан ин мумкин нест. Фарид нависондай дурӯғ гапот 100%. ҳай 100% гарантия ки бити дурӯғай барои чӣ медурои тамошо мекунӣ? тамошо накун охӣ. як нафари дигар нависондай салому алайкум акаи Сорбон. ман дар Россия кор кардистам. Тоҷикистон 2 моҳа бирам. бо биём ба ҳамин патент кор кардан метавонам. агар сумша пешпардохт карда буброӣ сроки зиёд дошта бошад, бале метавонӣ. Ризоев нависондай салому алайкум братишка. ман омадам 3 моҳа регистратсия кардам. 2 моҳаш рафт. патент сипорум мешавад? бешакил раҳмат. бале мешавад, лекин то вақти гирифтани патентона агар муҳлати регистратсиятон тамом шавад, мисол ба шумо патент наметиҳанд дар ҳолати регистратсия надоштанатон. Қурбонов нависондай салом акаи Сорбон. мара везма маҳкам кардагианд то 2027. ман нарафтагиам. рафтанда проблема мешавад? 3 сол пеш везма маҳкам карда буданд. дар ҳолате ки запрет мемонанд шуморо ва аз Россия берун намебироем ва огоҳ мешаванд аз ин ҳолат, аз ин кирдори шумо, метавонанд ки запрети шуморо муҳлатча зиёдтар бикунанд. як нафари дигар нависондай салому алайкум. ака сози хубӣ, ба шумо чӣ хел алоқа кунем? илтимос. метавонӣ дар комментария бинависонӣ, савол боша мо худмон ҷавоб мегардонем бародар. як нафари дигар нависондай ҳамун паспорти гумшида номероша бигин, ягон кас зангаш бизанад. бо одам худаш номер намондай дар ҳамун комментарие ки нависондагӣ буд, номер мондагӣ набуда. тамошобинони азиз ва гироми қадри мо, саволҳо бошад дар комментария бинависонед. мавзӯи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com